саломи саршори меҳр нисоратон ҳамдиёрон, дӯстон ва устодони олиқадр. банда ҳилоли савр ҳастам ва хостам инҷо шеъреро аз шоир нусратуллоҳ бобоев бо ном чашми интизорон баҳри шумо қироат карда бошам. гаҳе сиҳат, гаҳе бемор, гаҳе сиҳат, гаҳе бемор, гаҳе дар хоб, гаҳе бедор. ба кунҷи кулбаи танҳоиву сокит, ба рӯи хонае ки як замон аз ҳою ҳӯи кӯдакон пур буд, замину осмон пур буд. дили пур буду ҳам оғӯши ҷон пур буд, ду кас танҳои танҳоянд. ҳамеша чашмашон бар роҳ, ҳама дам гӯшашон бар занги дар, бар занги телефон аст, ба умеде ки ҳар лаҳза ҳамин ҳоло зи пушти дар садои пой меояд. садои ҳалқа бар дар кӯфтан ё занги телефоне, садои ошное мерасад аз пушти дарвоза. кушо дарвозаро додо, кушо оғӯш модарҷон, манам ин бачаи гумгаштаат андар ғарибиҳо. зи дасти тангдастиҳо, зи дасти рангзардиҳо, зи дасти тирарӯзиҳо, ба рағми хирасӯзиҳо, дигар боз омадам назди шумо, эй зиндагӣ бахшон. китобошам дами пирӣ асои дастатон чанде, китобошам чароғафрӯзи шабҳотон, кунам якчанд фарзандӣ. нагирад модар аз тиреза як соат нигоҳашро, ду чашмаш роҳ мебинад, ду чашмаш роҳ мепояд. хабар гирад падар дарвозаро ҳардам, агар чанде насозад ҳеҷгаҳ дарвозаро маҳкам. به پیشی چشمشان حولیست تنگو تار، نه یک حولی که تنگو تار بنماید همه عالم. بروی حولی بی تفلکان و بی چراغ و سرد، دو کس تنهای تنهایند، دو کس تنهای تنهایند.